Чиё? Мара хӯранда? Алло. Мара гӯш кун. Ту беақлӣ. Ту чӣ мара мезанӣ? Ту ки ай гиҷои ту? Ту чӣ Ай гиҷои гуфтастам. Ту чӣ мара мезанӣ? Ай гиҷои. Не, ту чӣ мара мезанӣ? Чӣ ҳолай била, ту мусулмони па далба. Не, ту чӣ мара мезанӣ? Эй, оз наҷа ку дорад мекашим маймун била. Ту чӣ мезанӣ? Ту чӣ телефони мара партофтӣ? Э, бача. Ай ба намедонам. Ту чӣ телефони мара мепартоӣ? Эй, ай гиҷои ту? Ахмақ, худо наметарси. Накунеша, э. Бези чӣ накунӣ, накунӣ. Дилова! Рафтем! Рафтем.